барои ҳамиқа ҳар кас гӯи худ шахира биброен лично ты Али Акбар ты дар Тоҷикистони ты Шероз ты ҳардид чӣ хеле ки ты бо ира падешка кадӣ гӯш кине мара хезен биброен як видео кинен пул ҷамъ кинен ай мардум пул ҷамъ кинен равен Тоҷикистон хона як камбағал дуроен гӯен ки холаҷон ё апаҷон ё хоҳарҷон мо тра ёрдам кунӣ омадем ана ёрдам ай пули мо ана ёрдам видео кинен мардум дар нишон тиҳен ки шумо ҳамин кора метонен када наметонен барое ки кун дар кора барои кор ты Шероз беғарзи занаки хона зино кард Фирӯза Ҳафизова банг зад Мадина Басаевара задан Каромат Шарипов видеои нав кард буд набуд я одамхӯр буд я одама хурд технологияи нав одами мурдара зинда мекунанд ты беғарзи инеми қагаб дар каналит ты дига надори ягон чизи нормалне ки фоидааш дар мардум расидагӣ боша беғарзи рекламо ты ҳоли ягон бор ягон зотаку дар каналит ёрдам кадагӣ нестӣ кадагӣ бошӣ доказат ки накадӣ ман чӣ хеле ки гуфтам якта кӯдаки ҳама офизара ёрдам каде тамом урам худо медона отчёт наспориден ку ҳеч кас шуморо нагуфт ку отчёт биспорен чӣ ку каден чанд сум ҷамъ каден мақсади гапи ман чия мақсади гапи ман ҳамия ки ҳар касе ки куни ёрдамкунӣ надора ҳар гап нага ҳар каси дигара коре ки худаш када наметона бахилӣ накуна да дига пага я бародари тоҷик дар ҳамин шаҳри ғарибӣ ягон проблема да меғалта ура дига ҳеҷ ка ёрдам намекуна фаҳмидӣ и гӯспандози мардума дилхунӣ кадеса ай кор боқӣ дар амони худо бошен зиндаву саломат бошен.